барои кори муҳоҷирон дар соҳаи хидматрасонии таксӣ акай сорбон мо чӣ кор кунем? Як маслиҳат медодем. Агар қапан депорт мекунанд духтарама ё ин ки не. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи якчанд маҳдудиятҳои нав дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон суҳбат мекунем. Дар видео лайк монен, бо диққат то охирша тамошо кунен. Аз сабабе ки бисёри нафарҳо патентҳошона уведомлени равон кардагӣ нестанд, метавонанд ки патентҳошона аннулировать кунанд. Ба ҳамин хотир шумо бихоҳед фаҳмидан ки патенти шумо дар база ҳаста ё ки аннулировать шудагӣ, метавонед дар рақамҳои WhatsApp бинависонед ва проверкаи патент кунед. Дар 47 минтақаи Русия дар соли 2024 ва аввали соли 2025 дар бораи кори муҳоҷирон манъу маҳдудиятҳо ҷорӣ шуд. маҳдудиятҳои зиёд дар ин самт дар 99 соҳа дар минтақаи Краснодар ҷорӣ шуда, дар ҷои дуюм Твер 82 қарор дорад. Аз ҳама камтар маҳдудиятҳо дар вилояти Твер мебошад ки дар 10 соҳа барои муҳоҷирон кору фаъолият кардана манъ карданд. яъне дар умум дар сар то сари Федератсияи Русия бигирем, чӣ областош ва чӣ шаҳрҳош 47 мебошад ки барои муҳоҷирони корӣ баъзе аз кору фаъолиятҳоро манъ карданд. манъу маҳдудиятҳо аз ҳама бештар барои кори муҳоҷирон дар соҳаи хидматрасонии таксӣ ва нақлиёти ҷамъиятӣ, соҳаи савдо ва хоҷагии манзилию коммуналӣ ва кори борасонӣ ё курьер ҷорӣ шудааст. ана ҳамин чизҳое ки мо номбар кардем, бисёре аз маҳдудиятҳое ки ворид карданд дар ҳамин кору фаъолиятҳо мебошад барои муҳоҷирон, аз ҷумла ба ҳайси таксӣ кор кардан ё ба ҳайси курьер будан ё ба ҳайси савдогар кору фаъолият кардан. дар 19 минтақа манъи кор дар соҳаи тиб ва беморхонаву дорухона ва истеҳсоли доруворӣ ва дар 27 минтақаи дигар дар соҳаи маориф кору фаъолияти муҳоҷирон манъ карда шуд. чӣ хеле ки мо гуфтем, дар умум 47 минтақаи Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ маҳдудият барои кору фаъолият кардан ворид кард. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҷавоб бигиред. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, агар документотон тамом шудагирам боша, ҳамин одамое ки номерошон мебироянд, қатишон суҳбат кунед, миян айдари хонатон мегиранд ва шуморо кортона 100% буд мекунанд. Бозорова нависонда: салом акаи Сорбон, ман ду бародар дорам. додарам ба хоҳиши худаш хизмат рафт. боз акам аз Россия омад. барои акам повестка омад. ба хизмат даъват кардестанд. 27 солаш шудааст. таваллудш 98. акаи Сорбон, мо чӣ кор кунем? Як маслиҳат медодем. ба куҷо муроҷиат кунем? аллакай ки 27 солаш шуда боша, агар метавонем ки рафта муроҷиат кунад ба военкомати ҷои истихдом, то ки дигар ба номаш повестка равон накунанд. яъне ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон то 27 солагиро муқаррар кардагӣ. агар ки 27 солаш шид шаҳрванд, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, 10 моҳ шид дар Тоҷикистонам, метавонам ба Русия биём? бале, метавонен. агар ки вақтҳои пеш шумо қонунӣ гаштагиен, бе ягон нарушения гаштагиен, бале, метавонен ки сафар кунен, бирен. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум брат, ман 2024 моҳи август омадам. имсол 2025 моҳи август 1 сол мешавад. метавонам граница гузарам ё ки бояд Тоҷикистон равам? чанд қапас метавонам боз гардам? пешакӣ раҳмат. вақте ки шумо граница перескат кардани мешавем барои документҳоро иваз кардан ки бо дальши кору фаъолият кунен, аммо таксиҳое ки граница мебаранд, одамои дилпиру боваринокуш қатӣ сафар кунен, мисол ҳамун границаи Қазоқистонам мешавад ки бо обратна вориди Федератсияи Русия бишавем. Бердиев нависонда: ассалому алайкум акаҷон, масъалаи правара гуфта мегузаштем, раҳмат. масъалаи права чиша имина дар назар дорӣ? саволта пурратар бинависон бародар. як нафари дигар нависонда: салом Сорбон, зинда бошен. мо аҳли хонавода гражданини як духтарчам накардем. агар қапан депорт мекунанд духтарама ё ин ки не? агар фарзандон мисол документ дошта боша, қонунӣ боша, депортатсия намекунанд, ягон мушкилӣ намешавад. азимов нависонда: салом акаи Сорбон, дар душанбе экзамен барои патент гирифта мешавад? яъне шумо дар назар дошта бошед ки иҷада ҳуҷҷат биспорем, баъд бирен дар Россия патентона бигирен. бале, хеле имконият ҳаст. маркази муҳоҷиратӣ барои ҳамин гуна хизматрасониҳо
кушода шидагӣ ва кору фаъолият кардаистед. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидай? Не, аз 1 апрел сар мешавад. Як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи Сорбон, ман як фарзанд дорам. Дуюм фарзандам ба қарибӣ ба дунё меояд. Ман метавонам аз хизмат озод шавам. вақте ки дуюм фарзанди шумо ба дунё омад, бале, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. ҳозир як фарзанд ки дорен, мисол ҳуқуқ доранд шуморо ба хизмат сафарбар кунанд. дар ҳолате ки ба хизмат ҳам рафтен ва дар ҳолати адои хизмат кардан, фарзанди дуюм ки соҳу саломат ба дунё омад, шуморо ҷавоб медиҳанд. соҳиби 2 фарзанд шида гуфта, вайни билет дода, аз мақсад ҳамун част бо вайни билет озод мешавед. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, мавзӯи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Савол дошта бошем, бинависен дар комментария. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.